ман ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳам. Доруҳо барои бефарзандон ва бемории простатит, доруҳо барои сангу намаки гурда ва фарбеҳ ё хароб кардани вазн ва барои зиёд кардани риш, инчунин ҳиҷома кардан бо нархи арзон. суроға, шаҳри Москва. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат намоед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист Тиҷей. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо як хабари нав мерасонам ва дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонам. видеоро то охирша бо диққат тамошо кунед. қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон. бузургтарин бозорҳои суғдро баста кардан. шарҳи мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки пас аз оташ гирифтани бозори шаҳри Қурған тасмим гирифт ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки бозорҳои калонтарина баста кунанд ва корҳои профилактикӣ гузаронида шавад барои бехатар гардонидани ҳамон савдогарое ки дар дохили бозорҳо мебошанд. мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон оташнишони ҳадаф аз баргузории корҳои профилактикиро ислоҳи камбудии ҷойдошта ва пешгирӣ аз оташсӯзии эҳтимол арзёбӣ мекунад. ду рӯз қабл мақомот ба гузаронидани корҳои профилактикӣ оғоз намуда, дар зимн бинобар ҷойдошти камбудиҳо дари чанде аз бузургтарин бозорҳоро баста намуданд. ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки дар канали ма конкурс рафтесай ва нархи билет 300 рубл мебошад. агар ҳар яктаи шумо якдонаи билетам бихарен, мо тезтар конкурсмона рӯзи финалша муайян мекунем. 30 дона приз мондагием конвертҳои пулӣ мебошанд. ҳамаш конвертҳои арзандаанд. ба ҳамин хотир будроен бахтона бисанҷен, билет бихарен. картаи Сбербанк барои билет харидан. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад ва агар касое ки 2 дона билет бихаранд, я билети дига ай номи ма туҳфа. чектона дар рақамҳои WhatsApp роӣ кунед. як кас нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, ман дар муҳоҷират кор кардистам. моҳи январ ба ватан рафта суми хизмата банк да спорум қабул мекунанд. ғамум наметаван чанд сум шидагиай суми давлатии хизмат. ҷавобтона пешакӣ раҳмат. яъне хизмати алтернативӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар муддати 1 моҳ соҳиби ваини билет мешавед бо пардохт кардани 26880 сомон. шумо ин пула рафта дар амонатбанк махсус суратҳисоб мебошад. ҳамунҷа да пардохт мекунед. Меҳроҷ Тиҷей нависондай: ака салому алайкум, як савол. ман донишгоҳро 3 сол мешавам маҳкам кардагим. агар ба санавид кунам хизмат мебаранд. ҳамирам мегуфтӣ ака пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки ту тарк кардагӣ, яъне ки академически кардагӣ нести, ту дигар донишҷӯ ба ҳисоб намеравӣ ва дар вақти даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ агар ки дастгирит кардан ё ки метавонанд даъватат кунанд ба хизмат сафарбар бошед. Зафар нависондай: акай Сорбон, ҷавоб тебрад. ай конкурсат ягон чӣ бурд накардем. майли ошава бридагиё не ки хатия ҳамин саволамда ҷавоб те. ман 02-07-94 аблава чихелай 15 билет дорум. мара шикор мекунанд раҳмат. не бародари азиз, солҳои таваллуди 1994 ба хизмати ҳарбӣ даъват намешаванд ва дуюмин ин ки аллакай вақти даъваткунӣ ба хизмат ба анҷом расидагиай ва сеюмин ин ки бародари азиз, конкурс як чизе ҳастае ки ё бой метӣ ё ки мебарӣ. Икрам нависондай: салому алайкум бародар, студентое ки донишгоҳро стоп карда Москва омадагианд. ҳозир биёем аблава меқапида боша. агар академически кардагӣ боши 1 сола ба хизмат даъват намекунанд ва намебаранад. вале агар чихеле ки дар боло қайд кардем ба мисли ҳамон боша, ту донишҷӯ ба ҳисоб намеравӣ. Набиев нависондай: салом ака, ма дар Россияем, патент дорум, прописка не, 3 моҳ меша ака, прописка надорум, проблема мешавад ада ака, хай дар амони худо бошӣ. бале бародари азиз, аввалин мушкилӣ ҳамин мешавад ки вақте ки патенти ту буд мешавад ва ту то ҳол бе прописка бошӣ, ура продлит карда наметавонӣ агар ки истоданӣ бошӣ. ва дуюмин мушкилӣ ҳамие ки бе регистратсия агар ки биқапанд, метавонанд 10 000 рубл штрафат кунанд ё ки аз қаламрави Федератсияи Россия видвареният кунанд. бек нависондай: салому алайкум братан, падари ма вафот кардагиай. сардори оилама мара хизмат мебаранд ё ки не? касое ки сардори оила ба қайд гирифтагиен хитона аз даъваткунӣ ба хизмат озод мебошанд. Шералиев нависондай: салому алайкум ака, ма 2 фарзанд дорум, лек загс надорум. кӯдако дар ном нестанд, қапан мебаранд. кӯдако дар номи ту нестанд. ба хотири агар гуфтеста бошӣ ки загс надорӣ,
не бародари азиз ба хизмат даъват намешавед, чунки дар ҳоле ки ту соҳиби фарзанд мешавед ба анамун кӯдакҳоитра аз родом коғаз метиҳанд ва барои озод будан аз хизмат бо тариқи анамун коғазҳо метавонӣ ки бирехта дар қайди военкомат бимонӣ ки ту соҳиби ду фарзанд мебошӣ. як каси дига нависондаи ма депортам, ному фамилияма алиш кунам через Беларусия рафтам метавонам. ҳамин савола бисёри нафарҳо метиҳанд ва ман ба ҳамаи шумо як чиз гуфтаниям ки аз назари қонун худтон нигоҳ кунед. мисол давлат шуморо запрет мекунад на въезд ва иҷозат нест ки шумо ворид бишед. вақте ки мебироед бо роҳи ғайриқонунӣ ном ва фамилиятона иваз мекунед бо тариқи дигар шаҳрҳо ё ки бо примои рейсҳо вориди ҳамун кишвар шиданӣ мешавед, дар ҳоле ки шуморо агар дастгир кунанд метавонанд ки як умра депортатсиятон кунанд. ба ҳамин хотир дар ин ҳолатҳо ҳушёр бошед, чунки айни ҳол дар тамоми фурудгоҳҳои Россия махсус барои ҳамин кирдорҳо рейдҳо гузаронидастанд. ва ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.